Ассалому алайкум Дустони Азиз ва тамошобини сомонаи РАХШ ТЧ. Дустони Азиз, дар имрӯза навор 12 та мошинҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинҳои арзон, мошинҳои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинҳои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстон азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, ай нархҳои мошинҳои мо бо хабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯши бардори азиз Daewoo Nexia ки соли барои 1996 сола судишориш бензин, газ ҳардаш кор мекунад. Объем мотораш 6 литри простой, коробкаш механика аст. Мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. Мошин 4 та болонаи пачка, 4 та диска ходовой дорад. Аккумулятори нави аккум мега нав гирифтаги мега 700 сомонда пачка мега часпондагӣ аст. Мошин магнитофон салон тоза аст. Радной краска аз худаш мошин 100%. Айн ҳол қарор дорад дар ноҳияи Рудаки дар Ленинский район. нархаш 14000 сомон ки бозам муомила ва савдо мекунем мега дар назди капот. Вариантҳои алиши ҳам дорад. ба ягон мерседесо 190 ки кузуфи 124 кати алиш ҳам мешавад. ба кадоми шумо агар дӯстон азиз алиш мекунед ё мехаред, рақамҳошон дар поини видео, дар рақамҳо имо васо пайванд ро метавонед ки бештар маълумот пуроша аз ҳамин рақамҳо гиред. марҳамат. мошини фурӯши навбатӣ аст. бардором Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли барои 1998 сола ки судишориш бензин, газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.8 литр, коробкаш механика аст ки мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. мошин мега кондиционер дорад, мега люк ҳам дорад, кор мекунад. электропакет, салон тоза, 4 та диска, 4 та болони 80%. радной краска ҳам хеле сафеда мега дискош пони худ замонавӣ ки аъсобина мега заказ карда омадагӣ. дӯстон, сарошона фурӯхта мешавад бо нархи 60000 сомон ки бозам дар назди капоти мошин мега савдо мекунем. яъне ки мошин дар шаҳри Душанбе аст, дар пойтахт. нархаш 6000 сомонӣ бозам савдо ва муомила мешавад. ва кадоми шумо агар маъқул бошад, рақамҳошон дар поини видео аст, метавонед ки бештар маълумоти пуроша аз худашон гирем. фақат аз шумо хоҳиш кунам видеонавори моро лайк монед ва силкаша дар имо васаптон падилса кунед. мошини фурӯши навбатӣ аст. бардором Opel Vectra аст ки свети сафедаш соли барои 1993 сола судишориш бензини холия мега соҳибшон. объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та болонаи миёна, 4 та диска охташ, радной краска, магнитофон кор мекунад. мошин мега соза мега срочна мега Москва мера мега пули билет далакура мега ба ҳам хотири мошина мега арзон мефурӯшон. Россия мера мега соҳибшон. мошин дар шаҳри Душанбе аст. нархаш 12500 сомон. кадоме ки мехарад бигам бо арзонам мекунад мега срочна мега кадоме ки мехарад муомила дорад. рақамҳошо дар поини видео дӯстон, кадомтон агар харидори аниқ бошед метавонед ки бештар маълумота аз ҳамин рақамҳо гирен. шумо агар мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯш, барои реклама дорем, метавонед маълумота қати суратош дар номери имо васаб рой кунед. мо фурӯшда рекламада мемонем. мошини фурӯши навбатӣ аст. бардором Daewoo Tico аст ки чӣ хеле ки шумо хоҳиш мекунед ки арзонро шавён. соли барои 1997 сола ки судишориш бензин, газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 1 литри простой, коробкаш автомат аст. мошина мега сайстанч хубе хай камтарак ам пешаш не ки аму парогош камтарак ам шош хеле шикастаги қачида ки ам хеле буда хай бо хитон бинен. мега электропакетош кор мекунад мега яъне ки 3 моҳи дига ҳуҷҷат дорад мега сайстанч мега 100% мега мошинча, яъне ки дар вақти кория мега срочна бо нархи арзон мега соҳибшон мефурӯшем. нархи мошин 9000 сомон ки бозам дар назди капот мега муомила мекунем. соли 97 сол аст. дар шаҳри Душанбе мошин айни ҳол. кадом бардони ки амхали Daewoo Tico хардани бошад, марҳамат, рақамҳошон мондагӣ аст. метавонед маълумоти пураша аз соҳиби худашон гирем. фақат аз шумо хоҳишам ки лайкотона мондаан гирем, видеонавори моро дар имо васаптон падилса кунед. фақат шумо дастгирӣ кунед чӣ мошине ки ба шумо лозима нависед. албатта дар видео оянда гуфтагитона пешкаши шумо мегардонем. мошини фурӯши аст. бардором Mercedes-Benz C-класса ки тагаса бо сечка соли барои 1998 сола ки судишориш бензин, газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.8 литри простой, коробкаш механика аст ки мошина мега сайсияниш беҳтарина
кондитсионер дорад, кор мекунад, 4 дар электропакет, салон тоза, 4 та балони 80%, дисковый рамашка, магнитофон, ҳамаи чизои радной аз худашай срочно мега мефурӯшем мошина мега кадоме ки мехарад муомила ва савдо дорад дӯстон. мошин дар шаҳри Бохтар ки нархаш 55 000 сомония ки бозам савдо ва муомила мешавад, ҳамаи чизои радной худаш яъне ки кор мекунад. кадомтон агар ягон маълумотшон нафаҳмида бошед, маҳрамат рақамошон дар поёни видео аста, метавонед ки маълумоти аниқша аз соҳиби худашон гиред. свети радноям хел серебристай бардорон. шумо агар мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, хони реклама дамодан маҳрамат метавонед ки суратоша қатъи маълумотош дар номери имо ватсап роя кунед, мо фурӯшда мемонем. мошини фурӯши навбати аз сарбардорон Daewoo Nexia аст ки свети серебристи соли барои 6994 сол аст. хоб сӯзишвориш бензин газ ҳардаш кор мекунад, объем монтураш 1.6 литри простой мега соҳибшон, коробкаш механика аст, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та диска, 4 та балонҳои 50%, яъне ки магнитофон, радной краска серебристи, сарсиянаш мега яъне ки хуба мега 100% соҳибшон. хай ягон маълумотша мумкин бо хахтон занг зад пурсиша аниқтарша аз соҳибшон мегирем. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 12 000 сомония ки бозам мега дар назди капоти Nexia мега камтар дига савдо ва муомила мекунем мега соҳибшон. ба кадоми шумо агар маъқул аст ягон вариант доред, маҳрамат метавонед ки рақамо вариантохтон дар рақамошон пешон гардо бардоред ки Nexia серебрист дар писадан, яъне ки дар комментария ина Nexia серебристи хахтон бо интихоб кунед. агар ки ба шумо маъқул бошад, метавонед ки занг занед, дига маълумотша аз соҳиби Nexia гиред. маҳрамат. мошини фурӯши навбати аз сарбардорон мошинҳои советски ВАЗ 2106 молодёжни аст ки соли бароишаш 2000 сол ки сӯзишвориш бензин газ дорад мега соҳибшон ҳардаш кор мекунад, объем мотураш 1.6 литри простой аст. коробкаш механика аст, мошина мега сарастяниш 100% мега радной краска, 4 та дисковои молодёжи, 4 та балонҳои яъне ки 60% мега задаги пуштаги умуман надорад. мошина мега сарастяниш тоза мега мошин қариб ки чанд хай дасти як одам нагаштаги аст. дӯстон хай кадомитон харидор бошед. агар мошин дар шаҳри Исфара айни ҳол, яъне ки шаҳри Исфара нархаш 13 000 сомония ки бо дар назди капотам савдо ва муомила мешавад. кадом бардоред агар ки тонан рафта шаҳри Исфара, яъне ки қатишон муомила мекунанд, яъне кадоме ки наличи сумкати мехарад. маҳрамат дига маълумотша гиред, фақат лайкотона бардоред. аз шумо хоҳиш ки мондан гиред ҳамин силкаи видеонавори моро имконият дошта бошед дар имо ватсап дар чи сайте ки метавонед падилисаш кунед, кори беҳтарин мешавад. раҳмат барои дастгиритон. мошини фурӯши навбати аз сарбардорон ВАЗ 21010 аст ки молодёжни соли бароишаш 2004 сол аст. сӯзишвориш бензин газ ҳардаш кор мекунад, объем мотураш 1.5 литр мега соҳибшон, коробкаш механика аст, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мега сафар дорам, мега мане ки Москва мерафтам ба хотире ки сафар дорам, ба ҳам хотир мошина мефурӯшам мега соҳибшон, яъне ки мошин мега хай дасти як одам қариб гаштага мега соза мега соҳибшон, яъне ки бо бештар маълумотша ба телефон хучанд мефаҳмондиянд. 4 та диска, 4 та балонҳои 60%, магнитофон, салоншам нормалне, хай светаша дидесед чӣ хела ихтон. мошин дар ноҳияи Ёвон айни ход нархаш 12 000 сомония кадоме ки мехарад ба телефон хучанд бо қатичон, яъне ки қайтон маслиҳат мекарданд. дӯстон фақат одамони харидор мега беҳад мега, мисол ман зарол мега Россия мерам, яъне ки тесрак мега буфурӯше, фақат одамони харидор беҳуда занг назанам мега соҳибшон. хай кадомтон агар маъқул карда бошед, маҳрамат рақамошон мондагӣ метавонед алоқа кунед. мошини фурӯши навбати аз сарбардорон бояд тега аст ВАЗ 2106 молодёжни аст ки суратош камтара хира омадаги, яъне ки мошин мега 100%. хоб соли бароишаш 1986 сол аст. сӯзишвориш бензин газ ҳардаш кор мекунад мега соҳибшон, объем мотураш 1.6 литри простой, коробкаш механика мега мошин 100% мега ҳолаташ мега, яъне ки дар ҳолати корӣ аст. 4 та балонҳои 50% мега сарсияниш хуб хадавоя миёна, мошин мега фақат мегири ҳай мекунӣ, хай бо дига маълумотша хатон мегирем бардорон. мошин дар шаҳри Истаравшан нархаш 8000 сомония. бо ҳамира мега камтар муомила мекунем мега соҳибшон. кадом дӯстоне ки дар шаҳри Истаравшан агар қариб бошон ки рафтатонанд, на мошинчаи Арзон ВАЗ 2106 молодёжни кадаги аст, метавонед ки бештар маълумотша аз поёни амин рақамҳои поёнмода гиред. маҳрамат фақат хоҳиш мекунед лайкотона мондан гиред, силкаи видеонавори моро падилиса кунед ва шумо чӣ мошине ки бардор дар кор нависед. албатта мо дар видеои ояндаи дигариша албатта кӯшиш карда пешкаштон мекунем мошинаи гуфтагитона.
мошини фурӯши сайбадрон Daewoo Matiz аст ки свети радноишаш соли бароишаш 2001 соли ки судишориш мегад бензини холия мега собшон газ надорад объем мотораш 0.8 литри праст яъне ки каммарсалаб экономия мега мошин тоза аст. Коробка механикаи мошина сарсенч беҳтарина мега яъне ки 4 та дискар 4 та балони 60% салон тоза мега мошин мега мегири фақат ҳай мекунӣ. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 21000 сомон яъне ки мега бо савдо муомила мекуне мега вариантҳои алишам мега ҳастай. Яго хачбек боша мега хачбек кати алишам мекуне мега фақат хачбеки холи дига мошин не. Кадомтон дӯстон агар вариант доред хачбек кати алиш када марамад кадоме ки сумкати мехарад арзона мекуне мега соҳибшон. шумо агар ҳам хали мошинои фурӯшӣ дошта бошед ки замин квартира магазин чизе ки барои реклама барои фурӯхтан маълумот ча қатъи суратош роя кунед намихе мо рекламада мемонем. мошини фурӯши навбатия сайбадро Daewoo Nexia аст бояд дига соли бароишаш 1995 сола ки судишориш бензин газ ҳардаш кор мекунад объем мотораш 6 литри прастой коробкаш механикаи мега мошин мега 100% мега фақат як краскаш мекуне мега дига ҳамаҷош как нада мега як то моҳи декабра мега ҳуҷҷат дора мега нав мега мотор кадем соҳибшон 4 та балонои яъне ки 60% 4 та диска салон тоза электропакет ҳамаш 100% фақат ҳам як краскаш мекуне мега дига 100% агар ки хоҳед ҳамин хелам хай метавонед ки бигарден. мошин дар шаҳри Вахдат бардон айни ҳол нархаш 9500 сомон яъне ки бозам арзон ва муомила мекуне мега соҳибшон моторош нав кадаги аст дӯстон яъне ки ҳамаш 100% мега ҳуҷҷат ҳам дорад. маълумот рақамошро дар поёни видео аст кадомтон агар маъқул кадаги бошед ки мехарен метавонед ки бештар маълумотша аз рақамҳои поёмода гирен бозам муомила мекуне мега фақат одамони харидор занг зана мега беҳуда хоҳиш кадаги ки беҳуда занг назанад. мошини фурӯши навбатия сайбадро бояд тайга аст Daewoo Tico аст ки соли бароишаш 1998 сола. хоб судишориш бензин газ ҳардаш кор мекунад объем мотораш 1 литри прастой аст коробкаш механика аст ки мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон раднои краскам хеле сафед аст салон тоза магнитофон 4 та балонои яъне қариб ки соза мега миёна мега хай дискаи ухтош ҳамаш 100% мега дар ҳолати кория хай бохтон бардор мо аних када мегирен. мошин дар шаҳри Кулоб айни ҳол нархаш 8500 сомон ки хай кадоме ки мехара мега дар пеши капоти мошин бо муомила мекунем. рақамошро дар поёни видео аст маълумот метавонед ки бештар маълумотои пурраша аз соҳиби ҳамин Daewoo Tico гирем фақат одамони харидор мега бошад яъне ки муомила мекунем. дӯстон шумо агар ҳам хали мошинои фурӯши хона замин квартира магазин чизе ки барои фурӯш барои реклама дошта бошед маълумоти пурраша қатъи суратҳои содуш кати метавонед дар номерои имо ки WhatsApp мо роя кунед мо дар видеои оянда фурӯш да рекламада мемонем. ин буд 12 мошини фурӯши ки мо пешкаш шумо кардем то видеои оянда. худо нигоҳбони ҳамаи шумо.